Салому дуруди бепоён ба тамоми тамошобинони канали Дунёи забонҳо. Умедворем, ки шумо хубу тансиҳат ҳастед ва хушомадед мегӯем шуморо ба барномаи навбатӣ, ки 40 савол қисми ҳафтум аст. Агар дар тахтаи синфӣ бигем, чапана навишта набошад, чунки баъзан экран чапана нишон медиҳад. Хоб, 40 савол, яъне қисми ҳафтум аст. Хоб, чизҳои муфид омадан. Якум лайк, ташаккури зиёд. Чизҳои муфид. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омаден. Фирдавс Муминов, салом, сози устоди азиз. Ва алайкум салом, шукри Худо, созем, хубем. Шумо нағзем, хубем? Эфир чӣ хела эфир? Чизҳои муфид, созем, хубем, саломатиҳо хуб аст ҳама каса. Устод, созем, шукри Худо, хубем, тенҷем. Салимони Салмонӣ, салом, устоди азиз, боз лайк аз тарафи мо, ташаккури зиёд. Фирдавс Муинов, созай. Хоб, беҳтарин эфир, аҷоиботай, аҷоиботи оламай, беҳтарин. Дилшод Теҷи, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи баракату. Салмони Салмонӣ, созаи эфир. Хоб, ташаккури зиёд. Дилшод Теҷи, чӣ ҳол доред, муаллим? Шукри Худо, хубем, тенҷем. Шумо хубем, нағзем? Хоб, то як се-чор нафар ҷамъ шидана, ростиамон 40 савола, як ду савол дигаш мондагиай, 38-таш омода ҳаст, дутаи дигаш тайёр нест. Аморо ман бинависам, то як се-чор нафар ҷамъ шидана, боз давом медиҳем. Чӣ гуфтем? Хоб, Фотима Зуҳро, ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омаден, апай Фотима. Дилшод Теҷи, раҳмат, муаллим, саломат бошед. Чизҳои муфид, алҳамдулилла, соз, хуб, раҳмат гаштем бо дуои мубораки шумо, беҳтарин, хеле хуб. Фарҳод Теҷи, салом, ака, чорум лайк. Ва алайкум салом, хуш омадем, бародар Фарҳодҷон. Хоб, чӣ ҳол дорем, ака? Шукри Худо, хубем, тенҷем. Шумо чӣ ҳол дорем, хубем? Чизҳои муфид, майлаш, гап нест, мо интизорем. Хоб, ама як 10 нафар шава, сарш мекунем, иншоалло. Фарҳод, Фарҳод Теҷи, салом, ака Дилшод. Хоб, саволое ки ба шумо додаанд, яъне ба ҳамдигаратон, онҳоро намехонем. Хулиган Беҳрӯз ҳамин хел кадай ба филм салом додеста. Алайкум салом. Дилшод Теҷи, хоб, Фарҳод. Хулиган Беҳрӯз, салом алайкум. Ва алайкум салом. 9 нафар шидем, беҳтарин. Хоб, як дақиқа, дӯстони гиромӣ, як дақиқа, иншоалло, ки чӣ хеле гуфтам, ду савол дига амира ба тартиб гузорем. Саволҳоро ростӣ пеш аз замини эфир тайёр кардам, бинобар ин, ба қавли русӣ бигем, успеть накардем, дарёб накардем, ки ҳамаша ба тартиб бигзорем. Як гуфтем, саволҳоро тайёр кунем, баъд эфира гирон кунем, боз гуфтем, эфира гирон кунем, то мардум ҷамъ мешаванд, ки саволҳои мо ҳам омода мешаванд. Хоб, инҷа тамом. Хуб, дастархони зебо мегӯяд, наушникотона гирем. Чаро? Ба хотири микрофонаш мондам, ки микрофон дора, яъне наздиктара барои гапзанӣ. Гуфтем, ки овоз хубтар барава. Овоз безеб рафтиста? Фикр мекунам, хуб аст. Нав санҷида ман аз як канал, овоз хуб аст. Агар шумо дар чӣ набоша. Агар овоз хуб набошад, дӯстони гиромӣ, наушникҳоро гирем, гӯшиҳоро бигирем ва ба ҳамон чӣ мегӯянд, микрофони ҳам телефон худаш истифода кунем. Дилшод теҷа: не, муаллим, овозатон беҳад хуб омадестай. Фирдавс Муинов: созай. Хай, хуб бошад, беистам. Барои микрофонаш мондагим, барои чизаш не, гӯшӣ не. Фарҳод теҷа: овоз созай. Хуб, Фозилҷон Офишал, салом. Ва алайкум салом, хуш омадем. Шайх Теҷи, салом алайкум. Ва алайкум салом, хуш омадем, Шайх Теҷи. Саволҳои аҷоибот, аҷоибот барои худтона кофтагӣ тиёр мондагием, хусусан барои Шайх Теҷира. Хуб, Шайх Теҷи, чӣ хел шумо? Шукри Худо, хубем, тинҷем. Шумо нағзен, хубем? Аҳмад Ёсин, ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омадед, Аҳмад Ёсин. Шайх Теҷи: ҳама каса созен, тинҷен, чизҳои муфид, овозатон бениҳоят хуб омадестаем буда, беҳтарин. Ози сарш мекунем, хел боша. Дар ман як нафар нишон додистай, не ки чанд нафар каме нависестия. Хоб, ҳамагӣ хуш омадам бори дигар. Эфир гум шуд. Фирдавс Муинов гуфтистай: гап нест, раҳмат. Алайкум салом, ака Шайх. Мо чӣ, ака, ҳисоб нестем? Чӣ хел? А, барои савол гуфтем. Охи, Шайх Теҷа бисёр чӣ мекунад ку: саволи дигаре хонем, саволи дигаре хонем. Ана саволи қин қин кофтагишонем, ки камтарак Шайх Тиҷӣ тормуз кунам, саросима накунам одамада. Шумо саросима намекунед, шумо мунтазир местем, ки кай савола бихонед. Шайх Теҷи: бародар, ростӣ ман барои ҳамин барнома хоб нестам. Саломат бошем, бародар Шайх Теҷи. Хоб, як бор дигар, як бародари дигарам ҳаст, мегӯяд, соат дар ҷои мо, вақте ки шумо барномаро сар мекунед, дар ҷои мо соат дуву чанд аст. Яъне дар ҳамин Россия, дар кадом шаҳреш ҳаст, дуву чанд аст. Бинобар ин, хай, чикор кунем, ки бисёри вақт ҳамин соати 8-и, бигем, ки Москва муносиб аст барои одамое, ки дар бисёри шаҳрҳои Россия ҳастанд. Салимони Салмонӣ: устод, мехостам бигӯям, касе ки дар ин саволу ҷавоб ғолиб мешавад, мукофоти пулияшро ман пешпардохт намоям. Ин хоҳиши ман. Беҳтарин, саломат бошем. Мо ҳақи гуфтанӣ будем, эълон карданӣ будем, ки ин барнома, бигем, ки аз ҳисоби худ ном мешавад. Хуб, боз як нафари дигар боз пайдо шид, Салмони Салмонӣ. Ташаккури зиёд, бародари азиз, хаста набошед. Ташаккур, ки дар корҳои хайр дастгирӣ мекунем. Салмони Салмонӣ, ташаккур, бениҳоят миннатдор ҳастем. Ҳамин хел суолу ҷавоб 2 рӯз пас бошад, тинҷи бад мешавад. Ба ростӣ, ҳамин 40 савола қариб, Худо масалан доност, мебинад, қариб 3-4 соат вақтам сарф мешавад. Яъне мековум, масалан, баъзеша хай нимсоатӣ ҳар рӯз мековум, баъзеша, мисол гап, ки пеш аз эфир, масалан, 2 соат пеш мешинам, мековум. Бинобар ин камтар вақт мегирад. Яъне вақте мо як саволро пайдо мекунем, аз чанд ҷо мера месанҷимаш: аз Гугл месанҷимаш, аз ягон қомусҳои дигар, фарҳангҳои дигар месанҷимаш, ки хато набурад, ки баъд дар як байни мардум чӣ нашем. Фарҳод Теҷи: бар хонаи дӯсти худ бисёр марав, ҳарчанд азизӣ бошӣ, оқибат хор шавӣ. Чӣ хел? Яъне барои чӣ навиштем? Барое ки гуфтам, тез тез эфир кунем, ба ҳамон хотир савол ҷавоб. Агар ба ин хотир бошад, дуруста, яъне дердер бошад, хубтар мешавад. Фикр мекунам, ки Дердераш беҳтар аст, як ҳафта як бор. Пазанда Сумая, ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омадем, апои Сумая. Шайх Теҷи, вақти мо дер аст, барои ҳамин мо саросима ҳастем. Устод, шумо ба ҳазур хонед. Фаҳмо, фаҳмо. Хоб, Пазанда Сумая, лайк, ташаккур. Муҳаммад Солеҳ Баротов омадан. Салом, бародар. Ва алайкум салом, хуш омадем, бародар Муҳаммад Солеҳ. Салмони Салмонӣ, саломат бошед, устод, сипосгузорем. Шумо низ тансиҳату сарбаланд бошед, барори кор дар корҳотон хоҳон ҳастем. Дилшод Таҷи, алайкум салом, апои Сумая. Муҳаммад Солеҳ, ман омадам. Хуш омадем, Муҳаммад Солеҳ. Хоб, комментҳое ки марбут ба мо ҳастанд, онҳоро мехонем ва саволҷавобро сар мекунем. Аммо дар ман чор нафар нишон дастед, дар шумо чанд нафар аст? Ақаллан 10 нафар мешид, баъд сар мекардем. Аллоҳ барои заҳмату меҳнати шумо аҷру подош аз ин насиб гардонад, устоди азиз. Саломат бошем, ташаккур, чизҳои муфид, сарбаланд бошем. Яке ин барои дигар фаҳмо, Фарҳотеҷӣ гуфтанд. Ака, чи мо ҳисоб нестем? Не, шумо ҳисобен. Барои шумо ҳам саволҳои хосатан русӣ, ки шумо дар соҳаи забондонӣ хуб ҳастем, барои шумо саволҳои соҳаи забон омода кардаем. Муҳаммад Солеҳ, салом. Салом, мардум, ҳама каса созен. Саволу ҷавоб кай сар мешавад? Дертар кунед, шавқаш зиёд мешавад. Не, ҳозир сар мекунем. Ҳамин комментҳоре ки марбут ба мо ҳастанд, ҳамонро бихонем, тамом, сар мекунем. Ҷоник Шоев омадан. Ассалому алайкум, устод. Ва алайкум салом, хуш омадем. Хоб, мардум нависанд, ки чор нафаре, дамо ақаллан 10 нафар шавад, ки сар кунем баъд. Фарзандо Салмони Салмонӣ, дар ман ҳам чор нафар нишон додистай. Хоб, ҳашт нафар шуд. Ягон кас агар 1000 боло боша, сообщество гузора, бо хеле хуб мешавад, хеле миннатдор мешавем. Абумуслим Теҷе, ҳаштум лайк, ташаккури зиёд, хуш омадем. Ҷоник Шоев, ҳаштум лайк, ташаккур. Абумуслим, 10 нафар шава, баъд сар кунем. Ина 12 нафар шид, пай қадами шумо 12 нафар шид, сар мекунем. Дастархон зебо, ман сообщество мондам, ташаккури зиёд. Хоб, дар ман 12 нафар нишони сайт. Хоб, ҳозир оғоз мекунем. Хоб, кӣ бошад? Лаҳза. 14 нафар шуд, беҳтарин. Экрана нишон медиҳем, ки ба хотире ки касе ки саволро ҷавоб дод, яъне дар рӯи экран аз касе ки омад якум, ҳамонро мехонем, чаро ки баъзе ҳолат мешавад ку, яъне мегӯянд, якум ман навиштам, якум ман навиштам. Ами экрана мебинем, касе дар экран якум бошад, ҳамона ҷавобшо қабул мекунем. Чӣ гуфтем? Хоб, Муҳаммад Солеҳ Баротов, саволҳо аз кадом фанҳо ҳастанд? Гуногун ҳастанд, Муҳаммад Солеҳ, саволҳои ардалаш ҳастанд, мухталиф ҳастанд. Дилшод Теҷи мегӯянд, кошки канал медоштум, сообщество мекардам, муаллим, афсӯс ки надорам. Хоб, ҳеҷ гап надорад, ташаккур. Шайх Теҷи мегӯяд, и зарядникотон иқа кам зарядника. Якташ батарея чия, повербанкай, батарея ки ҳар ҷо мебариш, дуюмаш хеле лампочка задагия, сеюмаш ай телефона, чорумаш ай компютера, ам хеле. Хоб, Зебо Ватанова будан. Салом. Ва алайкум салом, хуш омаден. Дарки ҳақиқат, ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омаден. Пазанда Сумая, хай, ҳама каса дар амони Аллоҳ бошен. Саломат бошен, апаи Сумая. Беҳад хуб агане. Хуб, оғоз мекунем. Саволу ҷавоб қисми ҳафтум аст. Саволу ҷавоб қисми ҳафтум. Шайх Теҷи навиштан ҳама дар бурборӣ. Бале, ба ҳаматон муваффақият. Саволи якум. Киштии Титаник дар кадом сол ва дар кадом уқёнус ғарқ шуд? Дӯстони гиромӣ, як чиза фаромӯш кардум бугум, савола хондум, тамом, ҷавобша бинависем. Як чиза фаромӯш кардум бугум, ки чандин касо хат навиштан ва ҳам овоз рӯй кардан дар Инстаграм, ки гуфтанд, ки вақтҳои саволҳоро муайян кунед. Яъне ки як дақиқа вақт битен, тамом. Барои як дақиқа вақте зиёд мешавад, масалан аз интернет мекунанд, аз ҷои дигар мекунанд, савол пайдо мешавад. Бинобар ин аз ин пас, яъне барои саволҳо як дақиқа вақт дода мешавад. Касе ҷавоб дод, беҳтарин. Ҷавоб надод, хуб, савола гуфти забони русӣ ки забони чи англисӣ cancel мекунем, барҳам медиҳем, яъне боз аз нав савол медиҳем. Хуб, дар инҷа хуб, савол чи буд? Киштии Титаник дар кадом сол ва дар кадом уқёнус? Хуб, дар инҷа ду чиз муҳимай. Сол муҳимай ва уқёнус муҳимай. Ҳамин хел не? Акнун меравем, аз экран нигаҳ мекунем, ку ки якум ҷавоб додагӣ аст. Шайх Теҷи бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфтан, баъд аз вай Дилшод Теҷи 1912. Агар хато накунам, солаш дурустай, аммо чунки савол ҷавоб пурра нестай, касе пурра навиштагӣ бошад, ҳамоно қабул мекунем. Фарҳод Теҷи 1912, Фирдавс Муинов 1923, Дилшод Теҷи 1912, Атлантический океан. Бале, дурустай. Дилшод Теҷи, ҷавобтон дуруст. Дилшод Теҷи, ҷавобтон дуруст. Як лаҳза. Бале, дар соли 1912 дар уқёнуси Атлас, яъне Атлантика. Хуб, як лаҳза, ман номро нанавиштам. Номи бародар Дилшода бинависем. Дилшод Теҷи як ҷавоб додан. Хуб, комментариҳои дигарро нахонем, чунки вақт меравад. Дӯстон аллакай шикоят карданд, ки вақти саволҷавоб зиёд бадай. Хуб, фақат касе агар ба мо савол дода боша, ягон салом. Хуб, апай Казан Теҷи омадан. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Хуш омаден, апай Казан Теҷи. Ташаккур барои омадантон. Хуб, Судай, ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Хуш омаден. Казан Теҷи, устод сози нағзи, шукри Худо, хубем, тенҷем. Шумо созен, тенҷен? Хуб, меравем ба суроғи савол. Саволи дуюм. Саволи дуюм: бузургтарин ширкати фановарӣ. Фановарӣ гуфта технологияро мегӯянд, яъне фановарӣ, технология. Бузургтарин ширкати фановарӣ дар Кореяи Ҷанубӣ чӣ ном дорад? Хуб, иҷа вақт ҷудо кардем. Як дақиқа. Марҳамат. Хуб, якум иҷа Дилшод Раҳмат, хуб, Фарҳод Фарҳод Теҷи навистанд Samsung. Агар дидаста бошед дар экран, якум Фарҳод Теҷи баромад Samsung. Бале, бузургтарин ширкати технология ё ки фановарӣ бигем, ширкати Samsung дар Кореяи Ҷанубӣ. Фарҳод Теҷи низ як савол, як ҷавоб. Хуб, беҳтарин. Меравем ба суроғи саволи дигар. Хуб, ҷавоб бале, ширкати Samsung аст. Samsung. Саволи сеюм. Пойтахти Пуртуғол, Пуртуғол. Пуртуғол ба забони русӣ Португалия чист? Яъне кадом шаҳр аст? Пойтахти Пуртуғол. Хоб, инҷа нигоҳ кунем, дастархони зебо ман дар ҳамин ҷо, саломат бошен. Дилшод теҷе Лисбон, хоб, Лиссабон, Дилшод теҷе Лиссабон, Лиссабон. Бале, шояд як каме дар навишт фарқ кунад, аммо бале ҳамон аст. Лиссабон, чунки ҳама Лиссабон навиштанд. Ҷавоби Дилшод теҷе қабул аст. Ҷавоби Дилшод теҷе қабул аст. Шакли навишташро боз бинем. Лесбун, Лесбун ва Лесабон. Дуруст, қабул мекунем ҷавоба. Дилшод теҷе ҷавоб доданд. Хоб, ду ҷавоб шуд аз Дилшод теҷе. Хоб, меравем суроғи саволи навбатӣ. Саволи чорум. Дарозтарин дарё дар рӯи замин баъд аз дарёи Нил кадом дарё аст ва дар куҷост? Яъне аз ҳама дарозтарин дарё дар рӯи дунё дарёи Нил аст. Аммо баъд аз дарёи Нил кадом дарё аст? Ай ҳама дарозтарин дарё. Хоб, Панҷакент ТВ, алейкум, алейкум, чи? Салом алейкум, суолро такрор кунед. Суол ин ва дарозтарин дарё дар рӯи замин баъд аз дарёи Нил кадом аст? Фирдавс Муминов навистанд Амазонка. Ҷоникшоев Амазонка. Аз як дақиқа бинемш ки манам дар хотирам нест хуа. Хоб, номи дарё дуруст ай. Номи дарё дуруст ай, аммо мо гуфтем ки дар куҷост. Ана мо оз мебинем касе саволро пурра ҷавоб дода боша, ҷавоби ҳамуро қабул мекунем. Хоб, Фирдавс Амазонка, Ҷоник Амазонка, Шайх Амазонка, Осиё, Осиё нодуруст. Фирдавс Муинов Волга, не, Фарҳод Теҷи Амазон. Бале, Амазонка дуруст ай. Фақат оз ҷоша бинем ку ки ҷоша навиштагӣ ай. Баҳриддин Иброҳимов Сирдарё, не, Муҳаммад Солеҳ Амазонка дар Амрикои Ҷанубӣ. Ба фикрам Амрико навиштагӣ, не, Муҳаммад Солеҳ. Барои ки дар инҷа Арикой омадаа. Агар Амрикоро дар назар дошта боша, ҷавобтонро қабул кунем. Агар дигар чиза дар назар дошта боша, инсофан бигӯем ки дигар чиза дар назар доштем, мо хонда бо таҳ бирем. Муҳаммад Солеҳ Амрикоро дар назар доштем ё ки дигар чиз? Амазонка дар Амрикои Ҷанубӣ. Муҳаммад Солеҳ, фикр мекунам, бале, саросима шудам. Хоб, бале, ҷавоби Муҳаммад Солеҳ дуруст аст. Ҷавоби Муҳаммад Солеҳ дуруст аст. Дӯстоне ки коммент навиштагианд, ташаккур аз ҳаматон, аммо худтон медонед ки ман ҳамаи комментҳоро агар бихонам, вақтҳои шуморо мегирам. Ҳамун ҷавоби дурустро ёфтем, дигар усша намехонем. Мешавад? Хоб, дарёи Амазон дар Амрикои Ҷанубӣ. Ҷавоби бародар Муҳаммад Солеҳ дуруст аст. Номтонро бинависем ҳозир. Табрик, ба як савол ҷавоб додем. Хоб, саволи панҷум дамерем. Саволи панҷум. Дарозии дарёи Нил чанд километр аст? Як дақиқа вақт дода мешавад. Дарозии дарёи Нил чанд километр аст? 880 километр, не. Хоб, Муҳаммад Солеҳ 6642, не. Муаллим аз химия савол нест. Ба фикрам не, имрӯз нест як. Аҳмад Ёсин, ҷавобтон дуруст. Аҳмад Ёсин 6650 километр аст. Дуруст, Аҳмад Ёсин. Дилшод Теҷе, шумо дуруст навиштен, аммо якум ҷавоби Аҳмад Ёсин омадагӣ аст. Ҷавоби Аҳмад Ёсин 6650 километр аст. Дуруст. Хоб, Муҳаммад Солеҳ, шумо як бор 6642 навистен, як бор дигар 6648 навистен. Аммо чӣ гуна ки дар аввали эфир баён кардем, ман ҳамин аз ҷое ки ин саволро пайдо кардам, боз дар Google санҷидимш, метавонем бисанҷинаш. Дарозии дарёи Нил нависен, меброя 6650 километр. Ҷавоби Аҳмад Ёсин дуруст аст. Аҳмад Ёсин ба як савол ҷавоб додан. Ташаккур. Хоб, Фирдавс Муинов 6425 навиштен. Аммо бародарҷон Фирдавс Муинов, ҷое ки ман саволро пайдо кардам, 6650 навиштагия ва дар Google боз санҷидамаш, дуруст баромад. Яъне метавонем бисанҷенаш. Баъзе саволҳоро гуфта метавонам, ки масдаршон аз куҷо аст, масалан, метавонем бисанҷеншон. Хоб, меравем ба суроғи саволи дигар. Саволи хоб, ҷавобро нишон диҳем аввала. 6650 километр. Аҳмад Ёсин ҷавоб доданд. Ташаккур. Саволи шашум. Номи се кишвареро гӯед, ки номи пойтахтҳояшон бо номи худашон як бошанд. Савол фаҳмо шуд? Яъне номи се давлата бигӯем, ки яъне ҳам давлатҳоя ном бошанд, ҳам пойтахтҳояшон ба номи худшон бошанд. Се кишвар. Касе пурра ҷавоб дод, яъне се кишварро ном гирифт, ҳамон қабул аст. Тамом? Хоб, вақт ҷудо кардем. Дилшод Теҷе, Ҷибути, Тунис, Люксембург. Хоб, Бразилия, Сингапур, Алжир. Ҷибути, Тунис, Кувейт. Алжир, Панама, Тунис. Саволе ки мо инҷа пайдош кардем, хоб, Алҷазоир, яъне ҳамон Алжир, Алҷазоир мешавад. Алҷазоир, Тунис, Ҷибути. Аммо шумо дигар чиз навиштем. Ман намедонам, Люксембург, масалан, пойтахташ Люксембург аст ё ки не. Агар бошад, хуб, қабул мекунем ҷавоби Дилшод Теҷира. Агар ба шарте бошад. Барое ки хоб, боз як бор дига бинем савола. Тунис Тунисай, чӣ хеле навиштем, Ҷибути Ҷибутиай, Люксембургш номаълум аст, як бор бинамаш. Люксембург. Люксембург. Столица Люксембург. Бале, Дилшодҷон, ҷавобтон дуруст аст. Люксембург, бале, дуруст. Яъне мо номи се давлат гуфтем. Агарчанде ки ҷавоби мо дар инҷа дигар хел аст, лекин ҷавобтон қабул аст. Ба хотире ки се давлат гуфтем, нагуфтем ки давлатҳои муайян. Ҷавобтон қабул ки Дилшодҷон. Хоб, се ба се савол ҷавоб метем. Хоб, дӯстони гиромӣ, меравем ба суроғи саволи ҳафтум. Саволи ҳафтум: кадом кишвар аст, ки шакли харитавиаш, яъне шакли ҷуғрофияш ба шакли мӯза монанд аст? Савол фаҳмо шид, нашид? Кадом кишвар аст, ки аввал вақт ҷудо кунем. Хоб, кадом кишвар аст, ки шакли харитавиаш, яъне шакли ҷуғрофияш ба шакли мӯза монанд аст? Хоб, дар инҷа аз куҷо сар кунем? Судайс ҳастай, Люксембург ҳаст. Дидем, бале, дидем. Дилшод, раҳмат, акай Судайс. Ҷоник Шоев, Италия. Дар ки ҳақиқат Италия. Бале, якум ҷавоб дар инҷа Ҷоник омадагия. Ҷоник Шоев. Ташаккур, бародари азиз. Як лаҳза. Ҷоник Шоев. Як савол ҷавоб додем. Ташаккури зиёд. Италия аст, бале. Хоб, ҳозир ҳамун шакли ҳамун чира нишон бидем, харитавиша, ҷуғрофиша бигем. Ҷавобтонро қабул кардем, Ҷоникшоев. Як лаҳза. Бега интернети моро чашм гирифта чи? Хоб, аввал бахайр, иншоалло. Бале, ҷавоб Италия аст. Хуб, меравем ба саволи навбатӣ. Калонтарин кишвари арабӣ аз лиҳози масоҳат кадом шаҳр аст? Калонтарин кишвари арабӣ, давлатҳои арабӣ аз лиҳози масоҳат кадом шаҳр аст? Хоб, оилавии тоҷикӣ дар Москва. Ассалому алайкум, дӯстон. Устод, бахшиш, дер кардам. Ва алайкум салом, хуш омадед, оилавии тоҷикӣ дар Москва. Хоб, 16-ум лайк, ташаккури зиёд. Хоб, дар ин ҷа аз ҷавоб аз Дилшод сар шид, Алҷазоир. Хоб, вақт рафтестай. Хоб, Дилшод, Алҷазоир, Миср, Алҷазоир, Арабистон, Алҷазоир, Арабистон, Мадина, Арабистон, Алҷазоир, Алҷазоир, Мадина, Арабистон, Саудӣ. Садои Форон, хуш омадӣ, ҳамиҷаи оилавӣ, хуш омадӣ. Хоб, то ҳол ҷавоб пайдо нашудааст. То ҳол ҷавоб пайдо нашудааст. Вақт ба анҷом расид. Хоб, чӣ гуна дар аввал эълон карда будем, вақте ки ба анҷом расид, дигар ҷавоб қабул нест, ҷавобо мегӯем. Не, ҷавоб нест ҳозира, ҷавоб нест, ҷавоб нест, ҷавоб нест. Хоб, ҷавоб нестай. Ҷавоби дуруст то ҳозир наомад. Ҷавобо нишон медиҳем. Судон. Судон аз рӯи масоҳат калонтарин кишвари арабӣ ба ҳисоб меравад. Судон дар Африқо, дар қитъаи Африқо. Хоб, саволи нуҳумо мехонем. Саволи нуҳум: хурдтарин кишвари арабӣ аз лиҳози масоҳат кадом шаҳр аст? Акнун боз хурдтарин, яъне саволи ҳаштум калонтарин буд, дар инҷа бошад хурдтарин, яъне майдатарин кишвари арабӣ аз лиҳози масоҳат кадом шаҳр аст? Хоб, Яман, Қатар, Кувайт, Баҳрайн. Дилшод Теҷе, ҷавоби дуруст баромад. Дилшод Теҷе баъд аз Мишорил Аффосӣ навиштан Баҳрайн. Бале, ҷавоби дуруст Баҳрайн аст. Баҳрайн аз ҳама кишвари хурдтарин аз лиҳози масоҳат аз кишварҳои арабӣ. Ташаккур, Дилшод Теҷе, аллакай ба 4 савол ҷавоб додем. Хоб, кӣ бошад? Акнун мегзарем ба саволи Фирдавс Муминов. Шумо Ватикан навиштем, яъне мо давлатҳои арабӣ гуфтем, яъне давлатҳои арабӣ, яъне давлатҳое ки араб ҳастанд, масалан, дар асл. Хоб, саволи даҳумро мехонем. Саволи даҳум: баҳре ки дар байни Туркия ва Юнон аст, чӣ ном дорад? Баҳре ки дар байни Туркия ва Юнон, яъне дар байни ду кишвар аст, чӣ ном дорад? Хоб, кӣ бошад? Дилшод Теҷе, баҳри Эга. Бале, дуруст, баҳри Эга ҳаст. Хоб, як каме талаффузш чи аст, аммо дурустай. Хоб, бале, баҳри Эга аст. Хоб, ҷавоби Дилшод Теҷеро қабул мекунем. Аллакай ба 5 саволша ҷавоб додастанд, пешсаф ҳастанд. Хоб, баҳри Эгей, Эгей, Эгей ё ки Эжа ба забони форсӣ ё ки ба ҳарфҳои форсӣ Эжа мешавад. Эжа ба забони русӣ Эгей, ба забони тоҷикӣ ҳам дидамош Эгей навиштагиай. Хоб, меравем суроғи саволи хоб, Дилшод, баҳри Эгей нав навиштем, дуруст навиштем. Саволи 11-ум. Саволи 11-ум. Ҳамин ҷумларо ба забони туркӣ тарҷума намоед. Можно мне здесь присесть? Можно мне здесь присесть? Ба забони туркӣ тарҷума кунед. Яъне мумкин аст ман инҷо нишинам. Можно мне здесь присесть? Хуб, вақт ҷудо шуд. Хоб, Дилшод Эҷе, ben burada oturabilir miyim? Ben burada oturabilir miyim? Хоб, қариб омаден. Як лаҳза. Ben burada Oturabilir miyim? Хоб, як камтар дига burada шояд як каме хато бошад. Ягон кас дига агар ҷавоби пурратар надод, аз шуморо қабул мекунем, ки Дилшодҷон. Ben oturabilir miyim burada? Хоб, buraya oturabilir miyim? Аҳмад Ёсин дуруст навиштен. Дуруст навиштен. Яъне buraya oturabilir miyim? Buraya мешавад. Buraya. Яъне дар ин ҷо бурда намешавад, buraya, ба ин ҷо, ба ин ҷо бигем, агар тарҷумаи таҳти лафзиш кунем, ба ин ҷо. Хоб, ҷавоби кӣ қабул шуд? Инам Дилшод худати, мо бо фикр кардем дига касе. Не, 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 я лаҳза, я лаҳза. Баъдан навиштен, ки buraya oturabilir miyim? Дилшод навиштен, аммо якум Аҳмад Ёсин навиштан. Аҳмад Ёсин. Buraya oturabilir miyim? Ҳамин мешавад. Хоб, Аҳмад Ёсин аллакай ба ду саволшо ҷавоб метаҳанд. Ташаккури зиёд. Дилшод, касе ҳастӣ, ки хиёл мекунам, саволҳоро пешакӣ гирифтагиен. Не, не, хе неста, ки бародар Муҳаммадсолиҳ, хе нест. Яъне Дилшод, бародар Дилшод, қариб ки, агар хато накунам, як 3-4 моҳ зиёд шуд, ки дар эфирҳои мо меоянд. Аллакай аз забони туркӣ мо дарс дорем, англисӣ дарс дорем. Хоб, яъне иштирок мекунанд, фаъол ҳастанд, бисёр бачаи фаъол ҳастанд. Хоб, апай каза навиштан: хобм бурдестай, шумо яке рафтен, мара ҳой бикен. Хуб, насиб, иншоалло. Дар ахир мегӯем, апай Казан, мо рафтестем. Муҳаммадсоли охир саволро нохонда аллакай ҷавоб метиҳам, ман ҳайрон. Хоб, ки Муҳаммадсолеҳ, ҳамин гапи шуморо чандин кас мегӯянд ва баъд аз эфир алоҳида хат мекунанд, мегӯянд, ки шумо, масалан, ки бозитон шаффоф нест, шумо фалон кас, фалон кас пешакӣ ҷавоб медиҳад. Ман эфира мегирам, аз сар тамошо мекунам, месанҷимаш. Яъне вақте ман гап мезанам, баъди савола хондани ман, баъд ҷавоби ҳамон одамеро, ки эрод мегирам, баъд ҷавоби вай меяд. Мушкил дар чи? Мушкил дар иҷа аст, ки масалан ҳамин Ютуб, вақте ки ман гап задаистам, масалан, ё ҳар касе гап задаиста боша, ҳамин гапи ман дар ӯ тараф баъд аз 5 сония, 6 сония, 7 сония, 10 сония мерава, мераса. Яъне ҳар кас бо сабаби интернете, масалан, як нафар, мисол мегирем аз Мавлавӣ ТВ, интернеташ хуб аст, хеле қавӣ аст, бигем, шояд ҳамин овозое, ки ман аз гап задаистам, ҳамин гап гуфтам, баъди 3 сония давай мерава, мераса. Аммо аз як нафари дига, мисол гап, интернеташ заиф аст, шояд ки баъди 8 сония мерава, мераса. Ана як не, вақте Мавлавӣ ТВ, масалан, дар 3 сония шунавид савола, то менависаш, худаш 8 сония мешавад. Дигарон мегӯянд, ки чӣ хел саволро нохонда, тамом накарда, и мардак ҷавоб дод. Масалан, инҷа чи ҳаст? Яъне айби интернетам ҳаста. Хоб, хайр, бало ба пасаш давом. Хуб, иншоалло. Фарҳод, хоб, давомшо мехонем. Хоб, дӯстон, дар ин қати иктифо мекунем. Яъне давом масъала якай масъалаи гуфтагӣ давом метем савол ҷавоба. Хоб, ҳамин ҷумларо ба забони туркӣ тарҷума намоед: можно мне здесь присесть? Тарҷумааш мешавад: buraya oturabilir miyim? Buraya oturabilir miyim мешавад. Хоб, Аҳмад Ёсин ҷавоб додан, навиштем. Хоб, тамом. Саволи 12-ҳум: хушдоман, яъне модарарӯс, ба забони англисӣ чӣ мешавад? Хушдоман, дар талаффуз хуштоман мегӯем. Хуштоман ба забони англисӣ чӣ мешавад? Дилшод, ҳеҷ гап нест, ака Мамадсолеҳ. Хоб, иншоалло, хайр аст. Grand чи, grandmother, grandmother, росинша нафаҳмидам, наошнайдам дар ки ҳақиқат. Аммо аз ҷое ки ман саволро пайдо кардам ва то ҷое ки медонам, mother in law мешавад. Mother in law, mother in law. Акай Муҳаммадсолеҳ навиштан сарх хеле нагир, инҷа шояд баъзе хуштомоно бошанд. Хоб, ҷавоби Дилшодҷонро қабул мекунем. Хоб, mother in law мешавад. Аллакай ба шаш саволшо ҷавоб метаҳанд. Хоб, ҷавобтон қабул. Дарки ҳақиқат боз навиштем grandmother. Grandmother рост нафаҳмидам, чӣ мешавад. Як бор тарҷумаш кунем, хуб мешавад. Бо нагӯем, ки саволҳо пешакӣ додагӣ шудагиянд. Grandmother не, grandmother ай навиштагӣ шумо. Grandmother чӣ мешавад? Биби мешавад, модаркалон мешавад, биби, бабушка. Grandmother шумо як греан навиштем, ман нафаҳмидам. Grand агар д менавиштем, хуб мефаҳмидемш. Grandmother яъне чӣ мешавад? Биби. Саволмон чӣ буд? Хушдоман ба забони ҷавоб додан. Тамом, Дилшод ҷавоб дод, навиштем холша. Mother in love мешавад. Хоб, саволи 13-ҳум: ҳарфҳои ёдбарсарҳо дар забони тоҷикӣ кадом ҳарфҳоро мегӯянд? Ҳарфҳои ёдбарсарҳо дар забони тоҷикӣ кадом ҳарфҳоро мегӯянд? Яъне номбаршон кунед, кадом ҳарфҳо ҳастанд. Хоб, Мавлави ТВ, ман ҷавоб додам якум. Чиро ҷавоб додем якум? Нигоҳ кунед, Мавлави ТВ, mother in love навиштагием дуруст, аммо якум дар экран нигоҳ кунед, аз кӣ омадагиай? Ай Дилшод Теҷӣ омадагиай, mother in love. Хоб, Салмони Салмони: устод, ростӣ каме оҷилан корам баромад, ман баромаданам лозим аз эфир. Мешавад, ки баъд аз эфир кадоме ки ғолиб мешавад, рақами карташа ба шумо равон кунанд, ман аз шумо гирам барои мукофоташро пардохтан? Мешавад, хеле хуб мешавад. Чӣ гуна ки эфири гузашта кӣ карда буд ҳамин хел, Дарки ҳақиқат, яъне ба мо роҳӣ кардан карташа, мо гирифтем, роҳӣ кардем ба ӯ одама, як нафар дига аз Россия буд, ӯ гузарон пулша. Дарки ҳақиқат, ҳамин ҷа ҳастен? Агар яъне воқеан пул гузашта боша, барое ки дар Инстаграм навиштем, ки пул гузашт, агар гузашта бошанд, дар байни мардум бигӯем, ки пул гузашт, то ки яъне бовар кунанд, ки бозӣ яъне ҳақиқат аст, яъне шаффоф аст. Хуб, акнун савола ҷавобша мехонем. Майлаш ки Салмони Салмонӣ, худо нигаҳдор, аз пай кортон шен. Касе ғолиб омад, ман карташа мегирам, шумо дар равон мекунам. Хуб, дар ин ҷа Баҳриддин Иброҳимов я ю я навиштанд. Хоб, аве э о ю не, то ҳол нест, то ҳол нест ҷавоби дуруст, то ҳол нест ҷавоби дуруст, то ҳол нест. Э ё ю я нест, нест, нест. Мутаассифона, вақт надода будем. Нест. Абвгд ё ж ҳамун ҳарфҳо дар кор, яъне чанд ҳарф аст. Хоб, опрос чи оилавии тоҷикӣ дар Москва чизе навиштан, ки нафаҳмидимаш. Хоб, ҷавоб нест то ҳозир. Питер, не, ҷавоб нест. Савола бихоне як бор. Савол: ҳарфҳои ёдбарсар дар забони тоҷикӣ чанд то ҳастанд ва кадомҳоянд? Масалан, маморо бинависем. Не, нест, нодуруст. Я я ю не, нест, нодуруст. 15 сония дига монд. Эфир не, ё й ю не, маълим не. Хоб, вақт тамом шуд. Дигар ҷавоб нанависем, ки қабул нест. Камтар ёрдам кунед. Хоб, савола мехонем, барои вақтотонро нагирем, ҷавобо мехонем. Хоб, ҷавоб: ҳарфҳои ёдбарсар дар забони тоҷикӣ э ё ю я аст. Э, яъне е, е ё ю я, е ё ю я. Фирдавс Муъминов, шумо фақат э навиштем, дар ҷои э е менавистем, туғрӣ мегирифт. Хоб, саволи дигарро мехонем. Саволи 14-ҳум: садонокҳо дар забони тоҷикӣ чанд то ҳастанд ва кадомҳоянд? Хоб, инҷа аломати савол намондем, вақт ҷудо мекунем, рафтем. Саломат бошед, устод, Худованд ёру мададгоротон ҳаматон бошад. Саломат бошед. Мавлави ТВ, шумо навиштем, ки ман ёфтам. Хоб, боз боло мерем, на Мавлави ТВ. Мавлави ТВ як бор муаллим навиштен, як бор эфир навиштен, як бор теҷакӣ навиштен, хоб, як бор Питер навиштен. Мавлави ТВ, Мавлави ТВ як бор АБВГ навиштен. Мавлави ТВ, рост мегӯй, оила. Хоб, Мавлави ТВ, ман ҷавоб додам якум. Не, наомадааст. Мавлави ТВ, ҷавобтон наомадааст. Хоб, ки бошад, дар куҷо расида будем? Фарҳод теҷи, 12, 4, 6. Ҳамонро нависем, ки кадомҳоянд. Масалан, Рустам, Рустами Бакриддин: салому дуруд ба ҳамаи шумоён, пахши мустақими маро дастгирӣ кунед. Саломат бошед. Ташаккури зиёд, акаи Рустам, барои омадантон. Хоб, дӯстони гиромӣ, касе агар хоҳад, акаи Рустами Бакриддин пахши мустақим доранд, марҳамат кунед. Рустами Бакриддин, шашто ҳастанд, бале, шашто. Яъне номҳошон дар кор аст, яъне кадомҳо ҳастанд. Масалан, ҳафто оилаи тоҷик гуфтанд. Фарҳод теҷи, шашто, рақами 6 дуруст, бале. Яй Пенза мегӯяд: ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Срочно, срочно. Ва алайкум ассалом, апай Пенза, хуш омадем. Шайх теҷи, шашто, а, о, у, и, я, ю, нодурустай. Админ, ман шӯхӣ кардам ку. Шӯхӣ кардем, мо хестем, бирафтем боло кофтанӣ. Хоб, а, и, но, нодуруст. Фотима Зоро, а, о, э, а, е, а, не, нодуруст. Устод, чида гапи маро нахондӣ? Дар куҷо навиштен, апай Казан? Очаи Оишамо, хушомадӣ навиштен. Пензаҷон, хушомадӣ. Аки гапҳо ба дигарро тааллуқ доштанд, ба ҳамон хотир дига гуфтум, хушон ҷавоб метиҳанд. Рустам додар, хушомадӣ навистен дар иҷа. Апай Казан бо чӣ навистагин? А, дар иҷа: устод, як бор ҳамун саволоро мара нишон тен, ки ман ҷавоб гардонам, ки картаи ман ҳам денгирабина. Майлиш, иншоалло, ҳафтаи дига, апай Казан теҷа, байни хумон гап мона. Ҳафтаи дига сообщество монен, якним саволо ҷавобша мегумтон. Хоб, вақте ба савол дода тамом шуд, мебинем, ку ки ҷавоб додагиай. То ҳозир нест, нест. А, о, у, и. Зебо Ватанова, нодуруст, нодуруст, нодуруст. Вақте ба савол ҷудо карда шуда тамом шуд, дигар нанависен, илтимос, дигар ҷавобо нанависен. Казан таҷаи: устод, саломат бошӣ, миннатдорам. Хоб, дигар нанависен, чира, ҷавобо нанависен. Дилшод, не, нодурустай навиштагитон. Хоб, иҷа акай Рустам гуфтаста, ки ман навиштам. Дар куҷо навиштен? Ҳозир мебинемш. Акай Рустам, дар куҷо навиштен? Агар шашто нависта бошен, яъне қабул нест, бояд ки ҳамун шаштора номоша бояд менавистен. Хоб, исм, сифат, шумора, ҷонишин, феъл, зарф, не, ине нестанд. Яъне садонокҳоро гуфтем. Садонокҳо дар забони тоҷикӣ чанд то ҳастанд ва кадомҳоянд? Шайх теҷе, а, о, у, и. Хоб, ин нодурустай. Рустами Бакриддин, шашта навиштагиен, бале, акай Рустам, шашта навиштагиен, аммо то ҳозир ягон кас пурра нанавиштааст, ки чанд ҳарфай. Хоб, Дилшод теҷе, и, а, и, е, о, у, ы, нодурустай. Акай Рустам, нав рафтам, дидам, ака, дар чизи ман нишона метад, ки минутош чандай. Шумо навистан, ки 22:52. Яъне ин оз рӯи экран якнен, оста оста мерем, яъне навиштагӣ нестен. Ҳозир мерем оста оста. Акай Рустам, фақат шашта навиштагиен, тамом. Рақами 6, яъне шашта навиштагиен, тамом, дигар навиштагӣ нестен. Хоб. Гапи ман мурд. Чӣ навиштен? Устод, ассалому алайкум, нағзаки, иншоалло, умедворам, ки хуб ҳастен. Ва алайкум салом, шукри Худо, хубем, тенҷем. Апай Казан теҷи, хуш омаден. Ки апай Пенза, хуш омаден. Маъзарат, камтар саросимаем. Хоб, вақте ба савол додагӣ тамом шудагия, дига нанависен, дар бораи савол дига нанависен. Simple man, hello dear teacher, how are you? I am fine, hello, welcome simple man. Рустам Бакридин, а, и, о, у, е, у, нодурустай. Хоб, тамом. Меравем, бошен устод. Саломат бошед. Хоб, меравем ба суроғи ҷавобҳо. Хоб, садонокҳо дар забони тоҷикӣ а, и, у, о, э, ӯ ҳаст. Яъне бисёре аз шумо а, и, у, ӯ, ора дуруст навиштагиен ва эра е навиштагиен. Е, е, яъне е аз ҷумлаи ёдбарсарҳо аст. Инҷа нигоҳ кунем, ёдбарсарҳо, аммо садонокҳо гуфтем. Хоб, ҷавоб бекор карда шуд. Саволи 15-ум: дар забони тоҷикӣ ҳиҷо чанд намуд мешавад ва аз ҳар яки он як мисолӣ биёред? Яъне чанд намуд мешавад? Вақте гуфтем, ки се намуд мешавад, чор намуд мешавад, аз ҳар якташ як мисолӣ биёрем. Шояд як намуд бошад, шояд ду намуд бошад, шояд се намуд бошад, мисол биёрем. Ҷавоби пурра қабула. Э, устод, зинда бошед, додарҷон, саломат бошед. Дарки ҳақиқат ду: баста, кушода. Мисол, мисолош қатъӣ. Аҳмад Ёсин, ман туғрӣ навиштам. Аҳмад Ёсин, дар бораи чӣ туғрӣ навиштен? Садоноко буд? Ин оз мерем бо Аҳмад Ёсин, Аҳмад Ёсин, Аҳмад Ёсин, Аҳмад Ёсин, Аҳмад Ёсин, Аҳмад Ёсин. Дӯстон бисёр шикоят карданд, ки вақти саволҷавоб зиёд ҳибат, қариб 2 соат жида буд. Баъзеҳо менависанд, ки масалан, ман навиштам, шумо надидем ё нахондем, ба ҳамон хотир вақте бармегардем, мегӯянд, ана ҳамин вақта мегирад. Нигоҳ кунед, Аҳмад Ёсин, шашта навиштагиен дар инҷа: а, о, у, и, ӯ навиштагиен. Фаҳмо, панҷта дар инҷа. Шумо шаш навистен, панҷта навистен, панҷ ҳарф. Эра нанависта буден, э элакира навиштагӣ нестен. Хоб, ман туғри навиштам, ира дидем. Дӯстон, илтимос, яке вақт ёфтед, видеои мара ай дур тамошо кунед, ба микроскоп бо гуфтагиан, якне нишон додагай, смайли қатӣ, микроскоп қатӣ. Фаҳмо шуд, дӯстони гиромӣ? Ду намуд. Э, админ, хеле савола нате, намефорами хеле саволо. Я исломӣ те ҳаст, исломӣ ҳаст, исломӣ саволо арзлаш ҳастанд. Дӯстони гиромӣ, ду намуд: ҳиҷои кушода, ҳиҷои пӯшида. Ман ҳиҷои баста, китоб кушода. Ман ҳиҷои баста, китоб кушода. Не, нодуруст. Яъне якум гуфтагитон дуруст, яъне ман ҳиҷои баста дуруст, аммо китоб кадомиш баста, кадомиш кушода? Яъне ҷавоб пурра нест ҳозир. Шайхтеҷи, шумо ҳам ҷавобтон нодурустай. Аҳмад Ёсин, шумо шашта навистагиен, эра нанавиштен дар боло. Хона, хона, яъне ҳиҷои баста ҳамин ба назари шумо? Хона ҳиҷои баста нодурустай. Вақт буд шид, бале, тамом, дигар ҷавоб нанависем, вақт буд шид. Ҷавобо нодурустанд. Яъне шумо инҷа китоба кушода навиштен, яъне номаълум аст, ки кадомаш кушода, кадомаш баста, бояд ки аниқ мекардем. Ва бо дар инҷа гуфтем, ки хона баста, хона баста нест, хона ҳиҷои кушода аст, хона кушода аст. Хуб, дӯстони гиромӣ, саволро нишон метем. Ду намуд мешавад: ҳиҷои кушода, мисли бо, бо. Яъне шумо хонара ҳиҷои баста гуфтем. Самара ҳиҷои кушода аст. Ва ҳиҷои баста, мисли боғ, бон, дафтар. Хуб, бинобар ин ҳам вақт бучида буд, ҳам ҷавоб нимкола буд. Поёнгиша бинен. Аҳмад Ёсин, Аҳмад Ёсин, яъне ба хотири гапи шумо мерем як бор дигар болоро мебинем, аммо яъне хуб медонем, ки вақт зиёд меравад. Бисёре аз дӯстон шикоят мекунанд, ки яъне 40 саволе 2 соат давом мекунад. Ҳозир мерем, ҳамон поёнгиша гуфтагитонро мебинем. Аҳмад Ёсин, Аҳмад Ёсин, Аҳмад Ёсин, ина нигоҳ кунед, дар ҳамин ҷа шаш навистагиен, шаш, яъне шашто, шаш дуруст, аммо а, о, у, и, ӯ панҷто аст, як ҳарфи дигараш нест. Шумо гуфтем, дар поён навиштам. Ҳозир ай ҳамин бо поён мерем, мебинем. Аҳмад Ёсин, Аҳмад Ёсин, Аҳмад Ёсин, Аҳмад Ёсин, Аҳмад Ёсин, Аҳмад Ёсин нест. Ина ки Аҳмад Ёсин инҷа гуфтем, ки ман навиштам. Шояд навиштем, спам рафтагиай. Яъне дар ҳамин камера агар дидеста бошед, ина, яъне агар ман ба ҷо кунам, хеле охир дигарро бигӯям, ки масалан админ ба ҷо кардестӣ. Хоб, ҷавоб нест. Поёнгиша бинед, дидем. Оча Шоҳрухҷон, хуш омаден. Хоб, Шоҳрух Теҷи, 21-ум лайк. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омаден, Шоҳрух Теҷи. Аҳмад Ёсин, хайр гузашт. Шайх Теҷи, мо ай таи борон шиштем. Аҳмад созӣ, болои дарки ҳақиқат бобурем. Нам рафтем, ки наёфтемаш. Аҳмад Ёсин, ҳамин видео вақте рафтеста, мебинен шумо дар инҷа, бибиненш, бигин, ки тамом, бестам инҷа. Агар диденш, бигин, бестам инҷа. Поёни дарки ҳақиқат гуфтен, охи дар инҷа неста. Шояд спам рафтагиай. Хоб, наёфтамш, дӯсти ки ҷон. Ина бо омадем, ба ҳамон Аҳмад Ёсин расидем, яъне шашто гуфтагитон. Хоб, савола, админ, ба савол баргардед. Хуб, ба савол бармегардем. Савол ирам ягон ҷавоби аниқ пайдо нашуд. Саволи 16-ҳум да мегзарем. Ҳамин ҷумларо ба забони тоҷикӣ тарҷума намоед. Ҳамин ҷумларо ба забони тоҷикӣ тарҷума намоед. Can you explain it once more, please? Can you explain it once more, please? Фаҳмо шуд? Як дақиқа вақт битем. Can you explain it once more, please? Хоб, марҳамат кунед. Аҳмад Ёсин, монуш устод. Хоб, шайх Теҷи, ба ҳамон сообщенияро як бори дигар бинавис. Хоб, вақте ки шумо мутмаин ҳастем, кадомет ки бошед, мутмаин ҳастем, ки масалан саволотон аниқ дурустае, як бор нанависенаш, се чор бор бинависенаш, ки агар якташ спам рафт, дигариш меояд, иншоалло. Фаҳмо? Хоб, казан теҷи, устод, ин нимисияи саволотон англисӣ, як ҷумлаи англисия тарҷума кардам дар кор. Дилшод Теҷи, лутфан инро бори дигар шарҳ диҳед. Бале, дурустай. Ташаккур, Дилшод Теҷи. Ҷавоби Дилшод дуруст. Ба ҳафт савол шуд ҷавоб метан. Се саволи дигармон қариб омадаистанд. Хоб, Муҳаммадсолеҳ, дар Тоҷикистон кай маошора мебардоранд? Ина тарҷума метавонед шарҳ диҳед, лутфан? Хоб, ҷавобша гуфтанд, ки Дилшод қабул шид. Яъне лутфан метавонед онро бори дигар шарҳ диҳед. Can you explain it once more, please? Хоб, саволи 17-ҳум. Ҳамин ҷумларо ба забони англисӣ тарҷума намоед. Иҷозат ҳаст дароям? Иҷозат ҳаст дароям? Яъне вақте ки мо ба як синф медароем, ба ягон идора медароем, ба ягон ҷо медароем, аввал тақтақ мекунем: «Можно войти?» Аммо ба забони англисӣ чӣ хел мегем? Иҷозат ҳаст дароям? Як дақиқа вақт. May we come in? May we come in? May we come in? Бале, ҷавоби Дилшода қабул мекунем, чунки агар аз ин пас касе бинависа, саволи қашдиёр омад ҷавоб. Хоб, ҷавоби Дилшод қабул ай. Яъне дар ҷои we мешавад I монем, яъне метавонем мо дароем, метавонем ман дароем. Дилшодҷон, ҷавобтон қабул. Ба 8 саволшо ҷавоб метан. Ба 8 саволшо ҷавоб метан. Хоб, may we come in ё ин ки мешавад may I come in? Дуруст. Фарҳод Теҷи навиштен, Шайх Теҷи навиштен, I am кур карден, чизе буд. Фарҳод Теҷи, I am allowed to enter. Ё Аҳмад Ёсин, I am allowed to enter. Не, хе нестай. Хоб, ҷавобаш ин хе мешавад. May I come in? May I come in? Ё ки may we come in? Хоб, саволи 18-ум. Ҳамин ҷумларо ба забони русӣ тарҷума намоед. Sorry for being late. Sorry for being late. Sorry for being late. Sorry for being late. Ҳамина ба забони русӣ тарҷума кунед. Хоб, Дилшод Тиҷи, извините за опоздание. Бале, дуруст. Дуруст, беҳтарин. Садбарг, Садбарг омадан, хуш омаден. Извините, пожалуйста. Хоб, извините за опоздание. Бале, дуруст. Ҷавоби Дилшод Тиҷи дуруст. Извините за опоздание. Маъзарат барои дер кардан. Хоб, аллакай ба 9 саволшо ҷавоб метан. Дилшод Тиҷи. Хоб, Фарҳод Тиҷи, Фарҳод Тиҷи суст ирӯз. Ҷавоб извините за опоздание мешавад. Саволи 19-ум. Ҳамин ҷумларо ба забони англисӣ тарҷума намоед. Кадом ҷумларо? Ана ҳамин ҷумларо. Можно мне присоединиться к классу ё ки к группе? Хоб, ҷумла ҳамин аст. Можно мне присоединиться к классу или к группе? Инра ба забони англисӣ тарҷума кунем. Хоб, касе мисли ман англисиро намедонад, ин конкурс бешавқ шуд аллакай ба фикрам. Ҳозир боз саволе дига пайдо мешавад, Муҳаммад Солеҳ. Гуфтем ку рангорангай мухталифа, яъне ҳам русӣ дора, ҳам англисӣ дора, ҳам ҷуғрофӣ дора, ҳам динӣ дора, яъне ҳаматарафа аст. Агар хай нахоҳен, саволои забониро намехонем. Агар ҳаматон бигӯен ки нахонен, кадом саволе ки оид ба забон ҳаст, тарҷума ҳаст, нахонен, намехонемаш. Хоб, Садбарг, Садбарг, Дилшод, чӣ мехӯрӣ? Ҳама чиро медонӣ. May I join the class? May I join the class? Бале, дуруст ай. Дилшод ҷавоби дуруст доданд. Бия бор дига бинемаш, ки баъд нодуруст набошад, ки бигӯянд ё через кардест. Яъне як бор дига бинемаш. Дуруст ай. May I join the class? May I join the class? Ё ки the group. Дилшод Теҷи. Хоб, Дилшод Теҷи анаку ба шашум саволе ҷавоб доданд. Хоб, саволи 20-умо мехонем. Саволи 20-ум. Калимаи сарвазир ба забони арабӣ. Калимаи сарвазир ба забони арабӣ. Марҳамат. Як байтбара кунен, ман пир шудам, англисиро чо кунам? Хоб, ҳозир мегзарем, соҳаи забон мебурем, бо дар соҳаи дига медуроем. Хоб, минут рафтестай. Калимаи сарвазир ба забони арабӣ. Агар хоҳед, ки шавқовартар шавад, саволҳои дунёӣ тиед. Масалан, аз ЮНИСЕФ, яъне саволҳое бошад, ки мардум шавқ пайдо кунанд. Саволҳо мухталиф ҳастанд. Чӣ хеле гуфтем, ки бародар Муҳаммад Солеҳ, мухталиф ҳастанд, ай ҳама соҳа ҳастанд. Яъне ай ҳама тамоми соҳае, ки дар дунё аст, ай ҳама не. Масалан, дар ҳамин 40 савол соҳаҳои мухталифа ҷамъгир кардагием. Дилшод Теҷиш, ҷавобтон дуруст. Раисулвузаро. Раисулвузаро. Дуруст. Саволи дигарро мехонем. Саволи 21-ум. Хоб, раисулвузаро инҷа ҷавобшо дидем. Саволи 21-ума мехонем. Паёмбаре, ки аз зери қадамаш оби замзам пайдо шуд, ҳамон паёмбар ки аст? Паёмбаре, ки аз зери қадамаш оби замзам пайдо шуд. Хоб, афсӯс, ман аз забонҳои хориҷӣ сустам. Садбарг, садбарг, ин чӣ савол буд? Чизҳои муфид Исмоил. Бале, ҷавоби чизҳои муфида қабул мекунем. Ҳазрати Исмоил. Ҳазрати Исмоил. Чизҳои муфид. Чизҳои муфид. Хоб, дар сархони зебо раисулвузаро навиштам. Ба фикрам, ки овози мо дер рафт, расид чӣ? И саволи гузашта буд. Хоб, бале, Исмоил алайҳиссалом буд. Саволи 22-юм. Саҳобие, ки ҳангоми таҳорат кардан вафот кардааст. Яъне як саҳобӣ вақти таҳорат карда истодааст, ки айдино гузаштааст. Ҳамон саҳобӣ ки аст? Фотима Зуҳро чӣ буд? Иброҳим алайҳиссалом. Исмоил, Исмоил алайҳиссалом буд ҷавоб. Хоб, саволи навбатӣ. Саҳобие, ки ҳангоми таҳорат кардан вафот кардааст. Савол рафтак. Садбарг, садбарг, вай хонум. Садбарг, садбарг. Шӯхе, на? Апай казан. О, дар сархони зебо шумо хеле дуред. Хоб, 5 сония дигамон, 2 сония, 1 сония, 0. Вақти ба савол ҷудошуда ба поён расид. Саҳобие, ки вақти таҳорат кардан вафот кардааст, Абдуллоҳ ибни Бишр будааст. Абдуллоҳ ибни Бишр разияллоҳу анҳу. Абдуллоҳ ибни Бишр. Саволи 23-юм. Муддате, ки мусофир намозҳояшро қаср мехонад, чанд рӯз аст? Яъне як инсон аз чанд рӯз кам сафар кунад, ки намозҳояшро қаср мехонад? Хоб, Аҳмад Ёсин, Абдуллоҳ ибни Бишр нависем. Бале, ака, ҷавобшо гуфтем. Дастархон зебо, касе бовар накунед, ман саволҳоро надидам, ба Худо қасам, Худо шоҳид аст. Бале, рост мегӯянд. Чизҳои муфид 2, 3 рӯз, 15 рӯз. Чизҳои муфид, бале, 15 рӯз аст. Аз 15 рӯз кам бошад, агар дар ҳисоби мусофир медурояд, яъне қаср мехонад. Фею, салому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омадед. Ҷавоб додам, устод. Бале, дидам. Ки Аҳмад Ёсин ҷавоб доден. Вақте шумо навиштен, аллакай ҳам вақт буд шида буд, ҳам ман дигар саволо хондаиста будам. Агар чиро дар назар дошта бошен, Абдуллоҳ ибни Бишр дар назар дошта бошен. Чизҳои муфид 15 рӯз, бале. Чизҳои муфид. Ҷавобтон қабул. Баъд саволшо ҷавоб мегардонед. Хоб, устод Аҳмад Ёсин, ина эфира бурга такрорӣ гӯш кунед. Яъне вақте ман ба дигар савол гузаштам, дигар саволро хондам, тамом кардам, баъд ҷавоби шумо омад. Яъне вақт вақт буд, чида буд. Пеш аз тамомшавӣ вақт навиштам. Хоб, қабулш мекунем. Аҳмад Ёсин, ҳозир Аҳмад Ёсин ду саволро ҷавоб дод, ин сеюмша. Қабул, бародарон. Аммо вақте як бор агар вақт ёфтем, такрорӣ тамошо кунед, ҳамон ҷое ки савол додагитона, яъне аллакай ман ба дигар савол, дигар саволро хондиста будам. Хоб, устод, ман як савол қариб қаср хондам. Устод, ман як, устод, ман як сол қариб қаср хондам. Аз 15 рӯз кам аст, аз 15 рӯз кам қаср мехонем. Аммо як шарт дорад. Яъне масалан як одам сафар мекунад Россия, мегӯяд ман барам як ҳафтаина кор дорам, меом. Вақте як ҳафтаина мерава, дар ҳафта корш буд намешавад. Мегӯяд бо 2 рӯз дига местам, бо 3 рӯз дига местам. Ҳамин хел бо 3 рӯз дига местам, бо корш буд намешавад. Ҳамин хел мегӯяд бо як ҳафта дига истодан дар кор, бо як ҳафта дига местам, корш буд намешавад. Агар ҳамин хел 2 моҳ, 3 моҳ ҳамин хел рафтаам бигира, не ки дар нияташ набуд ки 2 моҳ места. Агар ҳамин хел рафтаам бигира, чи аст? Қаср мехонад. Муаллим, 3 рӯз фаҳмидам. Аз 15 рӯз кам. Дер кардӣ, Аҳмад. Шахти яъне дер кардӣ, ин чӣ хел мешавад? Хайр, рости ман саволро хонда истодам, баъд ва ё ҷавоб додан навиштем шака. Мардум, агар худтона 31 булак кунед, дигар дилшода дарёб намекунед. Хайр, қабулш накунед, қабулш кардем. Казан теҷаҳо ана хел. Ҳамин хел боша агар дуруст аст. Яъне ниятон боша ки ман ҳафтаи дига мерам, рӯзи дига мерам, ҳамин хел агар як сол шуда боша, дуруст аст. Не ки агар омадагитон ният дошта будем ки ман як сол местам, дар иҷа нодуруст аст. Дастархон зебо соз гаштем, раҳмат. Хоб, саволам мехонем. Камтар аз 15 рӯз ки ҷавоб дода буд? Камтар аз 15 рӯз чизои муфид буд, ба филм навиштемаш. Хоб, саволи 24-ум. Занбур дар экран омада. Як лаҳза бинем, ку савол дар экран омада боша. Ҷавоб. Аҳмада қабул кардем. Ҷавоб, ҷавоби савол дар чӣ омадааст? Экран омадааст. Камтар саросма шудем. Шаҳром Зариф, салом. Ва алайкум салом, хуш омадед, бародар Шаҳром. Дӯстон, ҷавоб ба шумо дидем? Агар дида бошед, хайр рост шавем ки дидемш, ӯ саволро намехонем, дигар савол мегзарем. Дӯстони гиромӣ, шумо ҷавобро дидагӣ ҳастен? Занбур чанд дидагиан, дидагиан. Тамом. Надидем, надидем. Аллакай Дилшод ҷавоб дод. Дилшод ҷавоб дод. Тамоми устод саволро дар экран нишон надодан хонем. Надода хонем. Хоб, дар экран нишон надода хонем. Магарам и чизмона руша ес кунем, рост мегем. Ё ин ира ихе кунем. Барое ки саволҳо диёр меоянд. Хоб, як лаҳза. Феёману зебо ай дунболи аҳволпурсӣ надидем. Баъзеҳо агар ба диққат тамошо карда бошанд, яъне тез аҳамият метиҳанд хеле сура, яъне савол қатъи ҷавобаш диёр омада бигем ака. Яъне занбур чанд чашм дорад? 5 то дар экран диёр омад ҷавобаш. Яке аз номҳои худовандӣ, ки дар Қуръон як маротиба зикр шудааст. Яъне як номи худованд дар Қуръон як бор зикр шудааст. Ҳамон ном кадом аст? Яъне бисёре аз номҳои худованд чанд бор зикр шудааст, аммо як номаш фақат як бор зикр шудааст. Шариф не, вале апаҷон, беҳтарин шид Дилшод дам. Не, Дилшод чӣ дам мегирад? Дилшод ҷавоб дод. Не, муаллим, ман экран надидам, ман медонистам. Бале, савола фикр мекунем бисёриҳо медонистанд. Яъне панҷ чашм дора чиз. Хоб, саволи 25-ум як бор дигар такрор мекунем. Яке аз номҳои худовандӣ, ки дар Қуръон як маротиба зикр шудааст. Алмутакаббир не, дарки ҳақиқат, Муҳаймин не, Дилшод Теҷи, Албасир не, Алмутакаббир не, Маъруф не, Мусаввир не. Вақт ҷудо накардем, бахшиши зиёд. Алмаҷид не, Салом не, Раҳмон не. Хоб, ҷавобша бигем ё ки Аллоҳ не, Салом не, Алқуддус не, Ғанӣ не. 30 сония дига монд. Як кӯмак. Аз пораи сиюми Қуръонай. Дар сураҳои калта омадагиай. Сураҳое ки ҳар рӯз дар намоз мехонемшон. Шайх Теҷи, Малик не, Алмуҳсин не, Сабур не. 10 сония дига монд. Раҳмон ҳам номи худост, ҳам сураи Раҳмон аст дар Қуръон. Бале, вале не ки ин нестай. Шунидем, вақт буд шуд. Хоб, Самад, Самад аст. Самад, Самад, яъне дар сураи Қул ҳуваллоҳу аҳад аллоҳу самад омадааст. Хоб, ина Аҳмад Ёсин, яъне ман вақте гуфтам, баъд ҷавоби шумо омадагия, бинобар қабулш намекунем. Қабул барое ки уҷа соат хабар дод, як минут буд шид, баъд шумо навиштем, яъне Самад. Бехафагӣ шавада, барои савола мехонем, баъд ҷавобо мегем, баъд комментария бихонем ки Самад хуб намешавад. Саволи 26-ум. Асп то чанд рӯз метавонад бидуни таому шароб ҳаёт ба сар барад? Савол фаҳмо шид? Асп чанд рӯз метавонад ки бе об, бе хӯрок, яъне зиндагӣ кунад? Хоб, ҷавоби дуруст нест, нест, нест. Маъзарат, дӯстони гиромӣ, ман вақта фаромӯш кардам гирон кунам. Хоб, ҷавоби дуруст то ҳозир нест. Муҳаммад Солеҳ, ягон рӯз не, хе неста. 11 рӯз не, 4 рӯз не, 13, 13, 15 не. Хоб, 35 сония дига монд. Дарки ҳақиқат 14, Шайх Теҷи 11, Тавозуни ҳақиқат 14. Тавозуни ҳақиқат, хуш омадем. Ташаккур барои омадантон. Дарки ҳақиқат 15, Тавозуни ҳақиқат 8. Аҳмад Ёсин. Аҳмад Ёсин, ина пеш аз вақт тамом шудан гуфтем. 25. Дуруст аст. 25 рӯз аст. Аҳмад Ёсин, ҷавобтон дуруст. 25 рӯз. Ба чор саволша ҷавоб метем. Хоб, саволи навбатӣ. Дар дунё шаш қитъа мавҷуд аст. Хурдтарини онҳо кадом аст? Яъне аз ҳама қитъаи хурдтарин, майдатарин кадом аст? Хоб, дарки ҳақиқат, ҳозир ай компютер бинем ки комментариҳо боло рафтан. Хуб, Аҳмад Ёсин хайрият гуфтиян. Хуб, Дилшод Европа гуфтиян. Дарки ҳақиқат Австралия. Австралия аст. Дарки ҳақиқат дуруст ай ҷавобтон. Дарки ҳақиқат. Дарки ҳақиқат имрӯз фикр мекунем якум бора ҷавоб додистен. Дарки ҳақиқат. Хуб, дарки ҳақиқат ҷавоб додан. Саволи 28-ум. Саволи 28-ум. Устод бояд пурра нависанд. Охе, чира пурра нависанд? Барои ки инҷа ман, яъне ҳамун қитъара Австралия ҷавобшо ёфтагим, ҳамун Австралия ҷавоб додан. Марам ҷавоб додам. Ҳозир мебинем. Яъне нигоҳ кунед, дӯстони гиромӣ, якум комментарро болоро агар бихонед, Аҳмад Ёсин хайрияте навиштанд, Шайх Теҷи оҳо 5 рӯзи дигар нахӯрд, Фею ма дар хиёлам набуд 25-ум, 25, Дилшод Теҷи Европа, дарки ҳақиқат Австралия. Материки Австралия бояд менавистанд. Акам номуша навиштанам, номуш дар кор якум ода. Хоб, саволи дигарро мехонем, дӯстони гиромӣ. Савол ин аст: писарбачае ки 11 бародар дошт, диққат диҳем, писарбачае ки 11 бародар дошт ва аз дасти бародаронаш ранҷу озорҳо кашидааст ва шабе аз шабҳои ҳаёташ хоб дид, ки 11 ситора ва офтобу моҳтоб ӯро сажда мекунанд. Пас вай кист? Савола тиёр нокарда ҷавобшо гуфтам. Савола тиёр нокарда ҷавобшо гуфтам. Чизҳои муфид Юсуф. Бале. Чизҳои муфид дуруст қайд кардем. Ба се саволшо ҷавоб додем. Ташаккури зиёд. Ҳазрати Юсуф мебошад. Саволи дигар: номи пойтахти Австрия. Номи пойтахти Австрия. Хоб, якум Қочаи Сумайяхон, Сабринахон салом гуфтам. Ва алайкум салом, хуш омаден. Дарки ҳақиқат, дарки ҳақиқат шояд каме саросима шидагиен, Венв омадагия. Хуб, дар поён Вена навиштагиен. Ҷавобтонро қабул мекунем. Баъд аз шумо Дилшод Теҷӣ навиштан ҷавоб. Хуб, аз дарки ҳақиқата қабул мекунем. Дарки ҳақиқат баъди саволшо ҷавоб метам. Хуб, аз рӯи навишт хато навишта буданд. Дарки ҳақиқат Дилшод туғри навиштанд. Яъне аз ҳар душонро қабул мекунем, ҳам аз Дилшод ва ҳам аз дарки ҳақиқат. Хуб, як кас Вена навист, дигар ҳама думбак ҳамун чи. Хуб, саросима шудем. Хуб, аймара чи ба аз шумо поёнай масалан аз Дилшода барои чи қабул кардем? Ба хотире ки дар навишташ аз дарки ҳақиқат хато буд. Аз шуморо қабул кунем, яъне ба хотири хато буданаш, яъне аз ҳар душон қабул кунем ба ҳамон хотир. Хуб, саволи дигарро мехонем. Саволи 30-юм: пойтахти Урдун кадом шаҳр аст? Пойтахти Урдун. Пойтахти Урдун. Маълим, экрани компютерро нишон диҳед, саволро як чанд бор хонда мефаҳмем, устод. Хоб, иншолло. Яъне ҳозир гуфтанд, ки компютерро нишон надиҳем, ба хотире ки мегӯянд, ки саволро пешакӣ мебурӯянд, пешакӣ ҷавоб метаҳанд. Боихе гардондемаш. Чӣ хелш кунем? Шумо хонед, ман намефаҳмам. Майлиш, ҳозир мерем, бо экрана нишон метаҳем. Ҳозир ин саволро қабул кунем, ҷавобша. Очаи Сумайяхон. Пойтахти Урдун. Якум кӣ ҷавоб доданд? Дилшод Теҷе, Аммон. Аммон аст. Пойтахти Урдун Аммон. Дилшод Теҷе. Ҷавобтон қабул. Ба сеюм саволе ҷавоб додастем, Дилшод Теҷе. Хоб. Ки гуфт нишон надиҳед, гуфта. Хоб, ҳозир мегардонемш. Исм мегардонемш ина. Хуб аст, экран хуб намоён аст. Фирдавс Муинов, шумо навиштед, аввал ман Уммон навиштам. Уммон не, як та ҳастай Уммон, як та дига ҳастай Аммон. Яъне ҳам Уммон ҳастай, ҳам Аммон. Хоб. Дар инҷа ҳам Уммон ҳам якум омадагӣ нестай. Яъне Дилшод Теҷе навиштан Аммон, баъд Фирдавс Муинов Уммон. Хоб, як лаҳза, ку савол диёр наёя бо. Тамом, дурустай. Туғрияй. Аммон. Саволи 31-ум да мегзарем. Саволи 31-ум. Саволи 31-ум. Аз Имороти Муттаҳидаи Араб чӣ? Дар бораи пойтахт гап рафтиста буда. Пойтахти Имороти Муттаҳидаи Араб. Пойтахти Имороти Муттаҳидаи Араб. Хоб, вақт ҷудо кардем. Риёз не, нодуруст. Хоб, Муҳаммад Солеҳ Баротов, Абудаби. Бале. Хоб, ҳам Абузабиш мегӯянд, ҳам Абудаби, ҷавобтон қабул. Муҳаммад Солеҳ, ҷавобтон қабул. Муҳаммад Солеҳ, ҷавобтон қабул. Хоб, меравем суроғи саволи дигар. Абузаби. Яъне ҳам Абузаби мегӯянд, ҳам Абудаби. Хоб, 32-юм. Саволи 32-юм, номи пойтахти Индонезияро бигӯед. Номи пойтахти Индонезия. Номи пойтахти Индонезия. Дилшод Теҷе, муаллим, ман ба телефони дигарӣ миём, ки заряди иш тиёр шуд. Майлиш, ба ҳазур. Шайх Теҷе ҷавоб доданд, Ҷакарта. Бале, дурустай. Шайх Теҷе, Ҷакарта. Шайх Теҷе. Дуруст. Ҷакарта, Ҷакарта, бале. Ҷакарта дурусте. Хоб, Дилшод, барои шумо ба дигар телефон биёем, мо саволи навбатиро мехонем. Ҷавоб Ҷакарта. Бори дигар салом. Хуш омадед, Дилшодҷон. Хоб, саволи навбатиро мехонем. Саволи навбатӣ. Саволи 33-юм. Ҳаҷми коғази А4 чанд дар чанд аст? Савол аз фани информатика аст. Ҳаҷми коғази А4 чанд аст? Агар касе нафаҳмида боша, пурратар фаҳмонем, яъне шарҳаш бидем. Шаҳром Зоҳиров, бале, дуруст, 210 дар 297 дурустай. Шаҳром Зоҳиров, Шаҳром Зоҳиров. Шаҳром Зоҳиров ба як савол ҷавоб доданд. Ташаккури зиёд. Дар 297 аст. Якум ҷавоб додам Ҷакарта. Ҳозир мебинем ишина. Ҷакартара мебинем. Ҷакартара мебинем. Ина экран диёр аста шумода экран. Вақте саволро додагием, якум чизҳои муфид Риёз навиштагиян, дуюм Муҳаммад Солеҳ Абудабӣ навиштагиян. Хоб, шумо Ал-Риёз навиштагиен, яъне ягон ҷавоби дига дар боло нест. Яъне хуб мешавад ки хоб ина барои вақтҳои мардума нагирем. Якум ҷавоб додам Ҷакарта, я чи ба қабул накард. Нав дидемаш ку Шаҳром Зоҳиров. Ҳамин экрана ма ҳозир ина рӯ ба рӯи компютер аст. Ина мерем боло. Якум ки ҷавоб додагие мебинем. Шаҳром Шаҳром Зоҳиров, нигоҳ кунед, Ҷакарта навиштагӣ ҳастен, Ҷакарта. Пеш аз шумо Ҷакарта ки ҷавоб додагиай? Шайх Теҷӣ. Шайх Теҷӣ навиштем, холш додем, яъне як ҷавоб. Ҷакарта якум Шайх Теҷӣ навиштагиан, шумо навиштагӣ нестен. Охир Алриёз неста, Ҷакарта саволи дигарӣ буд. Саволи дигарӣ буд, шумо ҷавоб додагӣ нестен, Шайх Теҷӣ ҷавоб додагиай Ҷакартара. Хоб, Садбарг, Садбарг, чӣ ба намехонӣ мана, ман рафтам. Садбарг, Садбарг. Чӣ навистен ки нахонем? Пойтахти Тоҷикистон пурсид, Индонезия намедонем. Не, мо дар аввали эфир гуфта будем ки апаи Садбарг гуфта будем ки яъне мо ҳамун саволҳоро вақте ҷавобшо ёфтем, дигар комментариёро намехонем. Хоб, барои агар ҳамаро бихонем, шояд ки 3-4 соат давом кунад эфир. Яъне 40 савол бояд ки ҳадди ақал агар 20 дақиқа яъне пешсухан барава, як 40 дақиқа дига саволҳо баранд, бояд дар як соат тамом шавад. Аммо нигоҳ кунем ки ҳозир як соат зиёд шуд, тамом нашудааст. Яъне сабабаш чист? Сабабаш ине ки боло мерем таҳмием, боло мерем таҳмием. Хоб, ҳаҷми коғази А4-ро гуфтан, Шаҳром Зоҳиров гуфт, бале, дуруст аст, 210 дар 297 чи аст ҳаҷмаш миллиметр. Хоб, саволи 34-ум. Клавиатура ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад? Клавиатура ба забони тоҷикӣ. Ба забони англисӣ keyboard мешавад, а? Ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад? Клавиатура. Хоб, Фею Фарҳод, агар махфӣ набошад, чӣ касал гуфтанд падартона? Хоб, Садбарг, Садбарг, Фарҳод, Худоро шукр, Худо шифо диҳад, омин. Дилшодҷон, тахтакалид, тахтакалид, бале. Ҳам тахтакалид мешавад, ҳам сафҳакалид мешавад. Пластмасси при кнопка. Тарҷумаи зуруш кардем, Муҳаммад Солеҳ. Хоб, якум дар инҷа Дилшодҷон ҷавоб додагиян. Саволи чорум ши ҷавоб метан, ба чор савол ши ҷавоб метан Дилшодҷон. Ҳам тахтакалид, ҳам сафҳакалид, ҳар душ дуруст аст. Саволи 35-ум. Дӯстони гиромӣ, я чӣ хатое шудааст? Да, мо як саволро ду бор такрор кардагем. Як лаҳза. Хоб, иҷа як савол ду бор такрор шудагия. Дар ҷои ин савол бояд ки дигар калима меомад, мутаассифона фаромӯш кардагием. Савол чунин аст: спам, спам ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад? Спам мегӯянд ку, спам рафт гап ё ки спам меравад, дигар дигар. Спам аслаш калимаи англисия. Спам ба забони тоҷикӣ. Як дақиқа вақт. Ангалнома, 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 ангалнома. Не, нодуруст. Яъне шояд гуфтагии шумо дуруст бошад, аммо саволро ман аз ҷое пайдо кардам, ангалнома наомадааст дар онҷо, яъне дигар чиз аст. Намедонам, ин гуфтагии шумо дуруст ҳаст, нест, ҳозир мебинем. Агар дуруст бошад, қабулш мекунем. Не, нодурустае ки Дилшод. Аналз, ангалнома, аналз. Хуби, тарҷумаи Гугл шояд баъзе вақт хато кунаву, не ки дар инҷа аналз омадагиай англиси хатӣ ва дар тагаш спам омадагиай. Аммо савола мо аз ҷое пайдо кардем, ки каме дигар аст чизаш, тарҷумааш. Чӣ кор кунем? Ин ҷавобтонро қабул кунем, накунем? Дилшодҷон, муаллим, ман чандто донистам? Як се-чорта донистем ки, Дилшод. Боз як се-чор савол дигаре тамом мешавад, баъд мегем дар ахир ҳамаша. Хуб, иқа нахандонед, бачам бедор мешавад. Хато. Иншоалло, хайр. Баъди Фарҳод Худованд шифо диҳад. 23 лайк. Хуб, Дилшод муаллим, ман чандто ҷавоб додам? Як се-чорта ҷавоб додем. Бале, муаллим, қабул кунам. Бале, муаллим, қабул кунам. Яъне гуфтагитонро қабул кунем? Хуб, қабулш мекунем, барое ки дар уҷа дар ангалнома спам омадагӣ аст, аммо мо дигар хела. Хуб, шояд ки ду маъне дошта бошад. Қабулш кардем. Ки кӣ навишта буд якум? Дилшод навиштагӣ буд ангалнома, қабулш кардем. Аммо дар асл ҳарзнома мешавад. Ҳарзнома, ҳарзнома. Саволи 36-ум: кадом саҳобиро ҷин кушта буд? Кадом саҳобиро ҷин кушта буд? Кадом саҳобиро ҷин кушта буд? Муаллим, ман ҷавобамо дар як дафтар навиштам. Медонам, медонам, ман хостам дар ахир эълон кунам. Дар ахир, медонам, дар ахир эълон мекунам ки Дилшод теҷе. Кадом саҳобиро ҷин кушта буд? Хуб, Ҷаъфар. Як лаҳза, кубинемаш. Не, нестай. Ҷин, чин, бале, чин кадом рӯза ҳамаро мекуша. Очаи Сумайхон сарбанг нав дар хотирамон зад. Фирдавс Муминов омуд. Не, нодуруст, вақт тамом шуд. Хоб, Саъд ибни Обода будааст. Саъд ибни Обода разиаллоҳу анҳу. Саволи 37-ум, се савол дига монд. Падари Ҳорунорашид чӣ ном дошт? Падари Ҳорунорашид чӣ ном дошт? Саволи 37-ум. Падари Ҳорунорашид чӣ ном дошт? Чандта фею, чандта ҷавоб шуд? Боз мехонемшон, ду савол дига монда, се савол дига мехонемшон, иншолло. Ман ӯ чорта гуфтам, шӯхӣ кардестам. Ба хотири агар ҳозир бигӯм, ки масалан фалон қадар ҷавоб додаги Дилшод Теҷе, дигар мардум шояд дигар ҷавоб натиҳанд, мегӯянд э вай ҷои якам ҳамон аст, тамом дигар. Ба ҳамин хотир нахондам. Акай Рашид, Абу Омири Басрӣ. Боз ку бибинем, ки ман худам намедонамаш. Савола ки ҷо пайдо кардан. Не, ин нодуруста. Навиштагии шумо нодуруста, ҷавоб то ҳозир наомада. Муҳаммад ибни Мансур ал-Маҳдӣ. Бале, дурустай. Манам Маҳдиша фақат ёфтагиам, навиштам, ҷавоб додагитон дурустай. Муҳаммад ибни Мансур. Дар ки ҳақиқат шумо Муҳаммад ибни Мансур навиштед, аммо ман Маҳдӣ ёфтагишон. Манам нафаҳмидосиям, экрана гардонед, гуфтам ҳеҷ калла пустой. Хоб, ҳеҷ гап надорад. Дили ман аллакай монд, медонам, ки дигар Дилшода дарёб намекунам. Бароям ха, Дилшодҷон, бароям ха, ман нахостам читона бугум, адади ҷавоб додагитона. Хоб, инҷа Дилшод бо ҷавоб додан. Ина ба панҷум саволшо ҷавоб метавон Дилшод. Хоб, падари Ҳорунуррашид чӣ ном дошт? Маҳдӣ. Яъне аз ҷои ман савола пайдо кардам, Маҳдӣ навиштагӣ буд. Хоб, муассиси илми алгебра кист? Муассиси илми алгебра кист? Муассиси илм ё фан бигемаш, фанни алгебра кист? Хоб, Муҳаммадсолеҳ ош не, қурутоб шавад. Шайх Теҷи Хоразмӣ, бале, Хоразмӣ аст. Шайх Теҷӣ. Хоб, Шайх Теҷӣ ба ду саволшо ҷавоб метаҳанд. Ал-Хоразмӣ. Дуруст. Муҳаммади Хоразмӣ. Саволи хоб, ҷавобшо навиштан. Шаҳром Зоҳиров, шумо Берунӣ навиштем, ман аз ҷое пайдо кардам, Хоразмӣ навиштагӣ буд. Саволи 39-ум. Кадом сураро аруси Қуръон мегӯянд? Кадом сураро аруси Қуръон мегӯянд? Ду саволи дигамон. Акай Муҳаммадсолеҳ, чӣ ба имрӯз шумо ба Дилшод қасд доред? Ман ҳам як бор бурд кардам аз ҳамин канал. Не, қасд надорам, шӯхӣ мекунам. Ман да савол дер мераса. Фаҳмо, вобаста интернета, апай Фотима. Чизҳои муфид, Раҳмон, бале. Чизҳои муфид, дуруст ҷавобтон. Чизҳои муфид аллакай ба чорум савола ҷавоб метаҳам. Хоб, мегзарем ба саволи охирон. Саволи охирон. Ҷавоб сураи Арраҳмон. Саволи охирон: исми паёмбареро гӯед, ки наҳанг ӯро фурӯ бурда буд. Чизҳои муфид, Юнус. Бале. Чизҳои муфид аллакай ба панҷ саволшо ҷавоб метаҳанд. Баробари Дилшодҷон шуданд. Хоб, кӣ бошад, бедорш кунед. Саволи охирон, 40-ум: исми паёмбарро гӯед, ки наҳанг ӯро фурӯ бурда буд. Юнус алайҳиссалом. Хоб, бо ҳамин саволҳои имрӯза ба поён расид. Ташаккури зиёд барои иштироктон. Хеле ва хеле миннатдор ҳастем, ки вақтҳои худро дареғ надошта омаден, иштирок кардем. Акнун мегзарем ба ғолибро муайян кардан. Дилшод Теҷӣ ба 16 савол ҷавоб додан. Дилшод Теҷӣ. Хоб, аз ин зиёд ҳам ҷавоб додагӣ ҳастанд, аммо ҷавобҳое ки якум расидагӣ ҳастанд 16та. Фарҳод Теҷӣ ба як савол, Муҳаммад Солеҳ ба ду савол, Аҳмад Ёсин ба чор савол, Ҷоник Шоев як, чизҳои муфид панҷ, Дарки ҳақиқат 2, Шайх Теҷи 2, Шаҳром Зоҳиров 1. Хоб, дар инҷа ҷои якум ба Дилшод Теҷе дода мешавад, яъне ғолиби имрӯз Дилшод Теҷе ҳастанд. Дилшод Теҷе. Ва баъдан ҷои дуюм ба чизҳои муфид. Хоб, агар дарки ҳақиқат ҳаминҷа бошен, дафъаи гузашта ба фикрам шумо бурд карда буден. Ҳаминҷа мегуфтен, ки шумо пул ба номтон гузашт ё нагузашт, чунки дар Инстаграм мара навиштен, ки гузашт. Хоб, дар байни мардум бояд бор дигар бигӯем, хуб мешавад, барое ки мардум бовар кунанд, ки ин чиз ҳаст, масалан. Хоб, Шаҳром Зоҳиров, ба канали мо обуна шавен, беҳтарин клипҳо. Ташаккури зиёд, саломат бошен. Фею, раҳмат барои саволҳо, саволҳои хуб, бо хеле аз ислом бохабар шудем. Ташаккури зиёд. Шаҳром Зоҳиров, ба канали мо обуна шавен, беҳтарин клипҳо. Очаи Сумайхон, табрик Дилшод. Фею, табрик Дилшод. Шайх Теҷи, Худованд нигаҳбонатон бошад, дар ҳаққи мо дуогӯ бошен. Мо дуогӯ, иншоалло, насиб. Худованд нигаҳдортон боша, ки Шайх Теҷе, хуш омаден, ташаккур барои омадантон. Апай Казан Теҷе ҳамҷа бошен, агар гуфтем дар ахир хабар мумкин, ина мо тамом кардем. Апай Казан Теҷе, садбарг, садбарг, қарсак задестанд. Муҳаммад Солеҳ, нагузаштаиша, нагузаштаиша. Дарки ҳақиқат, дарки ҳақиқат ҳамҷа ҳастен. Агар лозим шава, боз ман Инстаграм мекушом, хатша нишон метавам, ки навиштага, ки гузашт. Хоб, Фею, дастархон зебо, дер модем имрӯз. Хоб, Фарҳод Теҷе, табрик акай Дилшод. Фотима Зуҳро, табрик, дастархон зебо, ҳама кас ошхӯрӣ биёед. Фею, Дилшод, табрик. Дилшод, раҳмати калон, спасибо большое, чок ташаккур дорем, thank you so much. Хоб, табрик, ки Дилшодҷон, муборак бошад ғолибияти имрӯз. Дарки ҳақиқат, агар ҳаминҷа бошем, бинависен. Хоб, садбарг, садбарг. Дилшод, 500 рубл буридан ми, муаллим? Бале, буридан. Дилшодҷон, дар Инстаграм бинависен, Инстаграм Дунёи забонҳо бинависен, рақами телефон мегузорен ё рақами карта мегузорен, чизе ки мегузорен, бигузорен, ман ба одама роӣ мекунам, шумода мегузарона. Хоб, дарки ҳақиқат, мо ғолиб шуда будем, гузашт. Ина, дарки ҳақиқат дафъаи гузашта буд, ғолиб шида буд, гузашта буд. Ман дар канали шумо подписаться кардам, аз ин ҷониб ман яку аз подписчикои шумо. Саволҷавоби беҳад хуб, ташаккури зиёд, Муҳаммад Солеҳ. Дилшодҷон, апаи Фею, раҳмат, раҳмати калон, апаи азиз. Хоб, Шайх Теҷи, аллоҳумма аҷирна мин хизи дунё ва азоби лохира бираҳматика я арҳамар роҳимин. Ташаккури зиёд, омин. Шайх Теҷи, Фею, қандота зан, дастархони зебо, ина бо ошам тайёр шуд. Дарки ҳақиқат, 500 рубл гузарондан дар ҳақиқат беҳтарин. Ира мо нагузарондем, ира як бародар дига дастгирӣ кардагия, чӣ гуна ки имрӯз бо як бародар дига гуфтанд, ки дастгирӣ мекунем. Фею, гузашт мегӯянд, бале. Дилшодҷон, майлаш муаллим, дастархон зебо, ссылка мондан. Фею, муаллим наход дурӯғ буга. Муҳаммад Солеҳ, Дилшод нимаш айма ҳай. Дарки ҳақиқат, ҳақиқатан гузарондан 500 рубл, беҳтарин, дастархон зебо, раҳмат, апаи Фею. Садбарг, садбарг. Дилшод, номери карти мана тиед, монеат. Фею, мо шуморо бовар мекунем, муаллим. Саломат бошем, ташаккури зиёд барои бовар кардантон. Шайх Теҷи, хайр, худатонро эҳтиёт кунед. Хайр, Шайх Теҷи, Худо нигаҳдор, шаби хуш. Хуб, дӯстон, то боздид навиштан. Шайх Теҷи, то боздид. Дар ҳамин ҷа барномаи саволҷавоб қисми ҳафтум ба поён расид ва ин барнома 10 қисм мешавад ва дар даҳум қисм ба поён мерасад, яъне се қисми дига дорем, 3 ҳафта дига давом мекунад. Баъд ба ҳамин қати барномаи 40 саволро ба анҷом мерасонем. Ташаккур аз ҳаматон барои иштироктон. Шайх Теҷи, соат 2:56, хеле бевақти бад шидаи шумо дод. Ташаккур барои қадар сабру таҳаммул кардантон. Ташаккур аз ҳаматон барои иштироктон. Агар иҷозат боша, эфира қатъ кунем, чунки зиёдти бад шавад, баъдан боз мардум мегӯянд, ки зиёдти бад мекунед, эфирро вақт мегирад, дигар, дигар, дигар. Фирдавс, ки чизҳои муфид. Дар амони Аллоҳ бошед ҳаматон. Хеле аз шумо, устод, сипосгузорем. Мо ҳам аз шумо сипосгузорем, ки меоен, вақтотона дар ҷое сарф мекунем, ки як фоида мегирем, иншоалло. Яъне мақсади ман ин нест, ки дар канали ман махсус, мақсад ин ки, яъне дар ҳар кадом канале ки боша, мисол гап, ҷое сарф мекунем вақтотона, ки аз он ҷо як фоида, як баҳра мегирем. Чизҳои муфид. Дар амони Аллоҳ. Хобиро хондем. Фирдавс Муинов, баъди 10 бо меброяд? Не, ҳами 10-та мегӯям, бикунем, басай. Ҳами 10 қисмаш мекунем, баъди вай бо ягон барномаи дигара фикр мекунем, ягон дарсҳои дигар кардан дар кор, масалан, дарси туркӣ, русӣ, хуб, дигар дарсҳоро ташкил кардан дар кор. Бо ҳозираша акамиқа. Садбарг, садбарг, 21:56 ҷояш буда, ранги ҷои мо буда. Шайх Теҷи, боз 60 савола, боз 60 савола сар мекунем. Хай, ягон кас дига боз саволҷавоб ташкил кунем, ягон канал доро, бо мерем, дар оҷа иштирок мекунем. Ака, мо ҳам тасмим гирифта будем ҳамон аввал, ки ҳамин 10 қисмаш кунем, кифоягӣ мекунам, фикрам. Дилшодҷон, ман на барои пул дар ҳар саволу ҷавоб ҳастам. Бале, бале, и барои пул не, барои як маълумот мегирӣ. Агар дар ҳамин ҷа 40 савол боша, ҳамашам дар зеҳни мо шумо намона, ақаллан панҷташ мемона, яъне ҳадди ақал бигем, панҷташ мемона, як пешравие дар ҳаёти мо шумо. Фарҳод Теҷи, Худованд нигаҳбони ҳаматон бошад, омин. Шабҳои хуш ба ҳама, саломат бошем. Фею муаллим, раҳмат ба шумо, хеле саволҳои хуб монда, маъқул, беҳтарин. Ташаккури зиёд, ба шумо раҳмат, ки меоем. Оча Исмоилхон, хайр, паноҳтон ба Худо, хобҳои раҳмонӣ ҳама каса. Ташаккури зиёд, оча Исмоилхон, хушомадем. Шайх Теҷи, Сумая, меҳмон шавем, гуфта Шайх Теҷи. Фею раҳмат, Фарҳод, шуморам Худованд нигаҳбон бошад. Оча Исмоилхон, шайх ҳатман мешавам. Фею Дилшод, ҳозир дар кадом давлатӣ? Шайх Теҷи, раҳмат. Хоб, ки ҳаминҷо бош, агар Фарҳод Теҷи, падаратон ҳечи беҳтар шид, хуб шид, Худованд шифои комилу шифои оҷил насиб рӯзишон бигардона ва таншона ба мисли пештара солим, бо офият бигардона, ҳарчи зудтар тани сиҳатманд насибшон бигардона, омин. Хоб, Шайх Теҷи, раҳмат, саломат бошен. Фирдавс Муинов, хайр, дар паноҳи Худо, устод, саломат бошен. Фирдавс Муинов, хушомадем, бародар Фирдавсҷон, ташаккур барои иштироктон, барои омадантон. Шайх Теҷи, Худованд шифои комил насиб гардонад, омин. Фею, Худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад, дар паноҳаш нигоҳ дорад, саломат бошен. Фею, омин, омин, муаллим. Шайх Теҷи, фею раҳмат, саломат бошед. Муҳаммад Солеҳ, хайр, мардум, гапҳои маро ба дил нагирен, чунки ман камтар бачаи шӯх ҳастам. Ҳеҷ кас ба дил нагирифта, иншоалло. Гумон мекунам, ки аз он аввал то ҳозир гапҳотон шӯхиомоз будан, фаҳмидем, шӯхӣ карда гап мезадем. Марҳамат ба канали мо, ина ба канали Шайх Теҷи ҳам меҳмон шавем. Садбарг, садбарг, омин, омин. Хоб, дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷа хайрхуш мекунем ва гуфтанӣ ҳастем, ки эй мардуми бедор, паноҳтон ба Худо, то дидани дидор, паноҳтон ба Худо. Худоҳофиз, шаби хуш ба ҳар яки шумо. Баъд аз 10 сония агар ягон кас ягон чи нанависа, эфира қатъ мекунем. Фарҳод Теҷи, уқасози нестай, 25 рӯз шуд, ки хобай. Ман меравам ба ҷои кори падарам, дар ҷош кор мекунам. Худованд шифои комилу шифои оҷил насибшон бигардонад. Иншоалло, сабр кунед, мегзарад. Яъне ҳар як мусибате ҳаст, ба худаш бо аҷр дорад, савоб дорад. Хоб, майлиш, бародар Фарҳодҷон, ман эфира қатъ мекунем, иншоалло. Бо Фею Муҳаммад Солеҳ, дар вақти перевод бояд шуморо қатъишон мегирифтанд. Пластмасси при кнопка созай, ай дигар перевод. Бале, бале. Садбарг, садбарг, аз ҳамаша ҳамин шеъри. Охиронтон маъқул манбаъ. Саломат бошед. Фарҳод Теҷи, омин. Омин, Худованд шифо диҳад. Оча Исмоилхон, шифои комил аз даргоҳи Худованд мехоҳем. Омин. Хайра, ба хотири Садбарг, Садбарг бо як бор дигар мехонемш. Эй мардуми бедор, паноҳтон ба Худо, то дидани дидор, паноҳтон ба Худо. Оча Исмоилхон, Садбарг, ханда. Фарҳод Теҷи, раҳмат апай Сумайяхон, Сабринахон. Садбарг, Садбарг, раш накун дастархон. Садбарг гӯш карда шин. Фею муаллим, шумову Пенза охирша зур мегузаронед. Апай Пенза да рости да охири эфирҳош ба филм ки будагӣ нестам, агар хато накунам. Апай Пенза чӣ хел мегузарона охирша? Фарҳод Теҷи, апай дастархон шумо созен, имрӯз саволҷавоб накардем. Машғул ҳастанд, да, машғул. Садбарг, Садбарг, як бори дигар хонед, дастархон сӯзад вай хона. Эй мардуми бедор, паноҳтон ба Худо, то дидани дидор, паноҳтон ба Худо. Худоҳофиз, чӣ гуна ки Дилшод Теҷи навистанд. Худоҳофиз. Ака, канали апай дастархона бас кардед? Бале, о, бас кардем. Ӯрам 3 рӯз дастгириш кардем. Фикр мекунем бас химонам рости серкорем, яъне бояд дарсҳо омода кунем, тарҷума кунем, дарс сер кунем, эфир кунем, машғулем худмонам. Хоб. Ваям дар охир як сухани хуб мекунад, ки бо меги биём. Фаҳмо. Садбарг, Садбарг, сӯз дастархон. Апай Садбарг, ака ба иҷозати шумо эфира қатъ кунем, ки бевақти бачид ба фикрам. Чанд бор шуд хайрхуш кардем, ин видеоро касе тамошо кунад, агар ба шарте и 2 соатай, ба шарте касе тамошош ки мекунад, мегӯяд и 77-ум бора хайрхуш мекунад, ҳеҷ ҷое нест ки эфирша бикша. Ҳеҷ ҷое нест ки видео тамом шавад. Дастархон зебо, ман парво надорам. Фею шабҳои раҳмонӣ, ташаккури зиёд. Саломат бошед. Хоб, бо иҷозат. Фарҳод Теҷани, апай дастархон гапи мардума гӯш кунед, магарам зиндагӣ накунед. Бале. Хоб. 10 сония дигар дар кас комментар менависа, оста мекушемаш, мегрезем. Фарҳод Теҷи, хай, майли ба ҳама хай. Бо Садбарг, Садбарг бо навишта. Муаллим хушмуомила будиян, мега касе гӯш кунад. Мега касе гӯш кунад. Муаллими хушмуомила будиян, мега касе гӯш кунад. Хеле хуб, чанд борси хайрхуш кардем, накиштесем, баъд ягон кас тамошо кунад, мега муаллим гизала шуд. 1 соату 59 дақиқа шид. 1 соату 59 44 секунд шид. Ҳамин 2 соати ровно хомӯш мекунам, ягон кас хафа нашавад дигар. Апай дастархон ай рӯи дил механдам, аз таҳти дил не. Оча Исмоилхон, Садбарги хирад. Хоб, ина 2 соати рапа росто шид. Хоб, Худо нигаҳдор. Муаллим кушид, ки анга дигар самбусаву кофера худаш мехӯрад. Хоб, хомӯш мекунем, тамом. Муаллим як дам байтбарак кунед. Яке 2 соат шид, ки апай Садбарг Бо дар эфирҳои оянда иншоалло. Хоб, худо нигаҳдор.